Дамирбек Олимов, ҳунарманди машҳури эстрадаи тоҷик, дар авҷи шӯҳрати эҷодӣ дар синни 33-солагӣ дар як садамаи нақлиётӣ даргузашт. Дар ин бора дӯстону наздикон ва ҳунармандони шиносаш дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабар доданд. Як манбаъ аз наздикони овозхон ба «Азия Плюс» гуфт, ки ӯ шаб дар тӯй дар тарабхонаи Боғи миллии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров будааст ва субҳи имрӯз тақрибан соатҳои 3 ҳангоми аз ин тарабхона рафтан дар роҳ бо ду мутрибаш ба садама дучор мешаванд. Онҳоро ба беморхонаи рақами яки шаҳри Хуҷанд мебаранд, ки мутаассифона дар беморхона Дамирбек Олимов мефавтад. Дамирбек Олимов 20 марти соли 1989 дар ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд ба дунё омадааст. Падари ӯ, Ботурҷон Олимов, ҳам овозхон мебошад. Ӯ баъд аз хатми мактаби миёна солҳои 1995-2004 дар Донишкадаи санъати ба номи Содирхон Ҳофизи шаҳри Хуҷанд дониш андӯхта, онро хатм кардааст. Фаъолияти ҳунарии худро аз соли 2009 оғоз карда, дар ансамбли шашмақомхонони «Нури Хуҷанд» бо роҳбарии ҳунарманди мардумии Иттиҳоди Шӯравӣ Ҷӯрабек Муродов ва дар дастаи «Садои Суғд» кор кардааст. Дамирбек Олимовро маҳз таронаҳои бо овозхони шинохтаи тоҷик Нигина Амонқулова ва таронаи дилнишине бо номи «Дунё» миёни мардум муаррифӣ ва машҳур кард. Ӯ оиладор ва соҳиби се фарзанд, ду писар ва як духтар мебошад. Ба ҳама наздикон ва пайвандони ҳунарманди марҳум аз даргоҳи Худованд сабри ҷамил мехоҳем.